Салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Реал Мадрид ва Барселона ду дастаи оштинопазири чемпионати Испания имрӯз бо ҳам рақобат мекунанд. ғалаба дар бозии мазкур барои ҳар ду даста ба қавле муҳиму гаронарзиш ба шумор меравад, зеро аз ҳисоби имтиёзҳо тафовут на чандон калон асту дастаи ғолиб ба ҷои аввали ҷадвали Ла Лигаи Испания мебарояд. новобаста аз натиҷаҳои дар Лигаи Чемпионҳо ба даст оварда ҳар ду даста ба таври максималӣ ин бозиро мехоҳанд ба фоидаи худ хотима диҳанд. маҳз бо ҳамин хислаташ ин бозиро дар тамоми ҷаҳон мухлисони дилху даста тамошо мекунанду аз футболи зебои Реал ва Барселона ҳаловат мебаранд. беҳуда ин рақобат бо номи Эл Классико машҳур нашудааст. имрӯз мо дар навори худ оиди дастаҳо ба шумо маълумот медиҳем. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун бароҳат шишта тамошо кунед. Эл Классико. ҷаҳон имрӯз ба ду қисм тақсим шуда бо шӯру шавқ зери телевизионҳо аз ин бозӣ ҳаловат мебаранд. Барселона меҳмони Реал Мадрид шуда мехоҳад мавқеи худро дар ҷадвал мустаҳкамтар кунад. ҳамаро ба тамошои бозии ҷолиб ки шоми имрӯз баргузор мешавад даъват мекунем. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барса TG. ссилкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. рақиби Барселона Реал Мадрид дар мавсими ҷорӣ ҳама бозиҳоро ғалаба кард ба ғайр аз ду бозӣ. муқобили Хетафе ва Шахтёр дастаи шоҳона мусовиро ба қайд гирифтааст. ҳар ду ин бозиҳо ҳам дар давоми ду ҳафтаи охир баргузор шудаанд. инро кризиси хурд дар даста номидан мумкин? бояд қайд кард ки натиҷаҳои пештараи Реал дар Эл Классико на он қадар таъсир мерасонанд. дастаи шоҳона дар ин бозӣ чун одатан номери 2 мешавад ва бештар аз контрҳуҷумҳо истифода хоҳад бурд. Вини, Родриго, Валверде ва Модрич ки муҳаррики дастаанд дар ҳолати хуби варзишӣ қарор доранд ва Барса бояд аз ҳамин бештар эҳтиёткор бошад. талафот барои Реал ин дарвозабони асосӣ Куртуа мебошад ки ҳоло барқарор нашудааст, вале Анчелоти Лунинро ба майдон мебарорад ки метавонад ивазкунандаи Тибо шавад. Барселона ҳам монанди Реал як мусовӣ дар Ла Лига дорад. онҳо 7 ғалаба дар 8 бозии аввали чемпионат ба қайд гирифтаанд. каталониҳо баъд аз таътили чемпионат дучори мушкилоти калони кадрӣ шуданд. аз ҳама бештар хати ҳимояи даста талафот ёфтааст. новобаста аз ин кунде худро хуб ҳис карда истодааст ва бо даста ба Мадрид сафар хоҳад кард ки каме ҳам бошад кӯмаки худро метавонад дар ҳаят расонад. Лапорта оиди нақшаҳои калони даста дар чемпионати Аврупо ҳарф зада буд, вале чӣ хеле ки аён аст шанси даста барои баромадан ба плей-оффи Лигаи Чемпионҳо хело кам аст. ба ҳамин хотир кулес таваҷҷӯҳи худро бештар ба Ла Лига меандозанд ки барои устувор кардани мавқеъ бояд муқобили Реал имтиёз аз даст надиҳанд. ба ақидаи коршиносони Испания Эл Классико ба Барселона бештар заруртар нисбат ба рақибаш аст. Барса бояд қувваи тавоноиашро дар ин бозӣ нишон диҳад, зеро Соседад, Селта ва Севилья дар кризис буда ин дастаҳои сатҳи Барселона набуданд. Левандовски барои дастаҳои заиф не, балки барои рақобат бо дастаҳои пурбаҳои чемпионат харидорӣ шуда буд. Эл Классико ба ҳамнагари полшагӣ ва Хавию дигар бозингарони калидии даста то ҷои фишор ҳам медиҳад. як чиз аниқ аст, Барса дар Мадрид идораи тӯбро ба даст гирифта аз партовҳо ба Роберту Педриу Гави истифода мебарад то ин ки хати нимҳимояи ветеранҳои Реалро шиканад. саволи зиёд оиди ҳимоятгарони Барса аст. Хави ҳатто аз ноилоҷӣ ба Пике такя карда ӯро ба ҳаят ҷо мекунад ки то куҷо муваффақ шуданаш номаълум аст. ба каталониҳо Селта, Малёрка ва Интер мушкилоти калон ба бор оварданд. ҳоло бошад Реал дар садди роҳ аст. Пике риски фишкаи тамринӣ барои Винисиус шуданро ба кала гирифтанист. вале дигар чӣ вариант ҳам ҳаст вақте духтурон ҳоло дигар ҳимоятгаронро ба пой нахезонда бошанд. биёед бинем ки Хави оиди рақобати имрӯза чиҳо гуфт. мебинем ки кадом даста аз ин набард ғолиб меояд. ҳоло оиди нақшаҳои калони дастаамон ҳарф задан барвақт аст. мо ҳоло ҳам дар марҳилаи сохтани дастаи мукаммал ҳастем. мо медонем бояд ҳангома созем, вале ҳолати даста дар Ла Лига бад нест. хубтар аз соли гузашта ва мо бояд ба худ боварӣ дошта бошем. шумо маро медонед, бе бозии хуб ғалаба карданро намехоҳам. мақсади мо ғалаба бо бозии зеби Барса доштан мебошад. баъзе вақт даста бозии хуб нишон медиҳад, вале натиҷаи бад. ана баъзе дигар вақт баръакси ҳолат. ҳамин чиз дар бозӣ бо Селта шуда буд. новобаста аз қисми дуюм ки мо на чандон устувор будем ғалаба кардем. ба дигарон натиҷа муҳим аст, ба ман не. барои дар 100 рушд кардан бояд ҳамдигарфаҳмии даста дар авҷи аъло бошад. робарияти даста ба Хави боварии калон зоҳир дорад ва умед барои ояндаи хуби Барса аст. Хави дастаро медонад ва аз ҳама имкониятҳои худ истифода бурда истодааст. биёед ба Карло Анчелоти нигарем ки дар пресс-конференсия оиди проблемаҳои дастааш чӣ гуфт.
Куртуа аз ҷароҳат пурра табобат гирифт. Ӯ бояд бо ҳайат якҷо тамрин карда ба бозиҳои ҳафтаҳои оянда баргардад. Имрӯз ӯ ба мо кӯмак кардан наметавонад. Рюдигер хуб аст. Ӯ бо маска ба бозӣ мебарояд, вале то охир талоши ғалаба хоҳад кард. Пас бачаҳои каталонӣ чаро ин корро накунанд? Мо аз онҳо ҳам мунтазири рақобат то охирин сонияи бозӣ мешавем. Реал дар мавсими 2019-2020 муқобили Барса шикаст нахӯрда буд, вале баъдан моҳи март шогирдони Хави дар Бернабеу 4 голи фаромӯшнашаванда зада Реалро шикаст дода буд. Аз соли 2011 Барселона дар хонаи Реал 10 маротиба ғалаба ва 6 бозии дигарро бо мусовӣ анҷом додааст. Пас мо умед ба он мебандем, ки ин навбат ҳам Барса дар тамрингоҳи худ, яъне Сантьяго Бернабеу, дарси хубе ба Реал медиҳаду ғами дили мухлисонро бароварда мекунад. Ба даста дар чӣ ҳолате набошад боварӣ дорем ва муваффақият хоҳонем. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдии тансият мемонед дӯстон.